дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. баррасии масоили муқовимат ба таҳдиду хатарҳо. ҳалокати 5 нафар дар пайи офатҳои табиӣ дар соли 2024. санаи 22 январ дар тоҷикистон борону барф меборад. дар шаҳри душанбе даври навбатии машваратҳои сиёсӣ байни тоҷикистон ва русия дар масъалаҳои муқовимат ба таҳдиду хатарҳо баргузор гардид. таври амидховар бо истинод ба вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурии тоҷикистон хабар медиҳад, машваратҳоро муовинони вазирони корҳои хориҷии ҷумҳурии тоҷикистон Фаррух Шарифзода ва Федератсияи Русия Сергей Вершинин роҳбарӣ намуданд. зимни машваратҳо табодули афкори судманд атрофи ҳамкории ду давлат дар таъмини амният ва суботи минтақавӣ доир гардид. таваҷҷӯҳи хоса ба фаъолияти муштараки Тоҷикистон ва Русия дар масоили муқовимат ба таҳдиду чолишҳо дар ҳошияи Созмони Милалии Муттаҳид, Созмони Аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ, Созмони ҳамкории Шанхай, Иттиҳоди давлатҳои мустақил ва дигар абзорҳои бисёрҷониба зоҳир карда шуд. дар чорабинӣ инчунин намояндагони вазорату идораҳои марбутаи ду давлат иштирок карданд. дар пайи 13 офати табиӣ дар соли гузашта дар вилояти Суғд 5 нафар ба ҳалокат расида, ба буҷети вилоят 17 миллион сомонӣ хисороти молӣ расидааст. дар ин бора Азия Плюс хабар медиҳад бо истинод ба масъули матбуоти раиси кумитаи ҳолатҳои фавқулодда дар вилояти Суғд Диловар Ҳамдамов. манбаъ гуфт, дар ин давра 12 маротиба сел омада як ҳодисаи раъду барқ рух дод. ба гуфтаи Диловар Ҳамдамов, ҳарчанд офатҳои табиӣ ва шумораи фавтидаҳо дар соли гузашта назар ба соли 2023 кам шудааст, вале хисороти расида қариб 10 миллион сомонӣ зиёд мебошад. ӯ гуфт ки дар шимоли кишвар соли 2023 7 офати табиӣ ҷони 6 нафарро буда, наздики 7.5 миллион сомонӣ хисороти молӣ дар пай гузошта буд. ба таъкиди ин масъули кумитаи ҳолатҳои фавқулодда дар вилояти Суғд дар пайи офатҳои табиӣ солӣ сипарӣ шуда, хонаҳои истиқоматӣ, муассисаҳои соҳаи маориф, иншоотҳои ёрирасон, роҳҳои автомобилгарди ҷумҳуриявӣ ва маҳаллӣ, хатҳои обёрӣ, каналҳои оби полизӣ ва кишти зироатҳои хоҷагии қишлоқ ва монанди инҳо зарар диданд. офатҳои табиӣ дар шаҳру ноҳияҳои Панҷакент, Истарафшан, Шаҳристон, Деваштич, Айнӣ, Кӯҳистони Масчоҳ ва Ашт ба қайд гирифта шуд. ёдовар мешавем, ки дар умум дар зарфи 11 моҳи соли сипарӣ шуда дар ҷумҳурии Тоҷикистон 636 ҳодисаи хатарноки табиӣ рух дода, бар асари ин ҳодисаҳо 17 нафар ҷони худро аз даст дода буданд. дар шаҳри Панҷакент маркази оши палов бунёд мешавад. он бо мусоидати мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлати шаҳри Панҷакент ва сармоягузории соҳибкор Абдушафе Ҳоҷиев бунёд карда мешавад. маркази оши палов дар шаҳри Панҷакент дар ҳудуди маркази тиббии шифо бо тарҳ ва нақшу нигори миллӣ бунёд хоҳад шуд. зимни бозиди кори раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз ин мавзеъ иттилоъ дода шуд, ки ҳоло сохтмони маркази оши палов бо тарҳу меъмори миллӣ идома ёфта. баъди анҷоми корҳо он ба як гӯшаи диданӣ ва истироҳат барои меҳмонон ва сокинони шаҳр табдил хоҳад ёфт. баъди таҷдиду анҷоми сохтмони иншооти мазкур дар он ҷо беш аз 100 нафар ба шуғл фаро гирифта мешаванд. ба масъулини маркази тиббии шифо барои дар муҳлати пешбинишуда бо сифати хуб анҷом додани корҳо дастур дода шуд. дар деҳаи марғедари ҷамоати деҳотӣ Рӯдагӣ бо дастгирии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлати шаҳри Панҷакент ва саҳмгузории соҳибкорони ҷавону сокинон бинои варзиши Паҳлавон бо майдончаи варзишӣ ва майдони парчам бунёд мегардад. айни замон дар иншооти мазкур корҳои сохтмонӣ идома дорад ва ҳамарӯза садҳо нафар ҷавонону сокинони деҳа тариқи ҳашар ба корҳои сохтмонӣ ёрӣ мерасонанд. санаи 22 январи соли равон дар ҷумҳурӣ ҳаво тағйир ёфта, бориши борон ва барф дар назар аст. инчунин фаромадани туман ва дар роҳҳои кӯҳӣ яхбандӣ пешгӯӣ карда мешавад. иттилоъ медиҳад Амидховар бо истинод ба агентии обу ҳавошиносии кишвар. дар водиҳо бориши борон, барф ва дар ноҳияҳои кӯҳӣ ва баландкӯҳ асосан бориши барф дар назар аст. дар баъзе ноҳияҳо фаромадани туман пешгӯӣ шуда дурии биниш то 500 метрро ташкил медиҳад.
дар шоҳроҳҳои мошингардӣ кӯҳӣ пайдоиши қабати барф ва яхбандӣ дар назар аст. санаҳои 21-23 январ дар минтақаҳои кӯҳию доманакӯҳӣ, ноҳияҳои тобии ҷумҳурӣ, вилояти Суғд ва ғарби вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон фаромадани тарма эҳтимол дорад. дар робита ба тағйир ёфтани вазъи обу ҳаво, Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон иттилоъ медиҳад, ки аз санаи 21 то 23 январ дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон қаторкӯҳи Ҳизор ва роҳҳои Душанбе-Чаноқ, Душанбе-Хорух, Душанбе-Лахш, Хорух-Мурғоб ва Хорух-Ишкошим фаромадани тарма ва сангрезӣ дар назар аст. Кумита аз шаҳрвандон ва меҳмонон даъват мекунад, ки аз сафар ба роҳҳои хатарнок, ҷамъоварии ҳезум, шикор, моҳидорӣ ва рафтан ба минтақаҳои дорои хатари тармафароӣ худдорӣ намоянд. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.